Оли дар ҳадисҳо омадагӣ аст, ки ҳаргоҳе ки марде ки барои ӯ ду зан бошад, ду зан дорад, фалам яъдил байнаҳумо, не ки дар байни ҳамин ду зан адолат намекунад, мега яъти явма алқиямати ва шиққуҳу соқит. Рӯзи қиёмат инҳо бо як тарафи шахшуда баланд мешавад. Ман ҳам имрӯзо агар баъзеҳоро бугум, ки садқаи ҳамун зани дуюмат кунад, ҳақ ҳам дорум. Ба хотири бародарои азиз, ба ҳамин телефонҳо валлоҳӣ ҳамин гирияи хоҳароро мебинӣ, ки моро мақсад зани дуюм кардан, ҳафтаҳо суроғ мо намекунанд. Барои зиндагим вайрон мешавад, гуфта ту хаб кун, хай ҳамин ки буд мақсад. Гуфти ҳамин мардум ҳамин қаҳинар доштӣ, чӣ мисол ин қадар офату мушкилота болои мисол духтарои мардум меорем? Ҳамин ҳинара ки надорӣ, ҳамин ғайрата ки надорӣ, чӣ дар кор ҳамин кора кардан? Худои меҳрубон дар Қуръон гуфтагӣ аст: фаин хифтум алла таъдилу фавоҳидатан. Шумо агар аз ӯҳдаи адолат баромада натонед, ба як таш кифоят кунед, ба як таш кифоят кун. Зеро адл дар ҳамин росто ҳам муҳим ай, бародари азиз. Зани дуюм шид ё зани сеюм шид маънои ӯро надорад, ки мақсад ин бояд ки ягон ҳаққу ҳуқуқ надорад. Не, бар ҳамин ин масъалаҳо масъалаҳои ҷиддие, бародари азиз. Ака ман то имрӯз ҳоли ҳеҷ никоҳи дуюм кагӣ нестам, барои медонам, ки ин кор хотимаи хуб надорад. Комшима мегӯяд, як зан гирифтесем, чӣ гапай, зани дуюм. Не, ман мегӯм, ман намерам, ман кор намерам ҳеҷ вақт, барое ки ҳамин занҳо дилам хунук шидагия, медонамшон бисёрш да мақсад. Мумкин бошад дар байншон одамое ки адлам кунанд, акмо истисноам ҳаст, вале гап дар сари бисёре ки ман рӯи телефону мегӯм, ки вақте ки ҳамонҳо моро ба худо зора мекунанд, ки мақсад дар маҳфили маъракаҳо бугӯ, бобои оҷӣ дар ҳамин бобат гап зад, ки ҳамин одамо беҳад ҳаққи моро поймол мекунанд. Аҷоиб байда мегӯяд, зан мегирад, баъд мегӯяд, шартҳои ман ҳамиай, тамоман телефон намекунӣ, хай ана то худам телефон накунам. Дуюм ҳамин ки ман шӯи рӯзутам, шӯи шав нестам. Бечорара 5-6 шарт мемонад. Хеле бисёр ба филм дигар ҳама мондагӣ, муттаҳам, муҳтоҷ дигар. Баъд хай мега, майлиш, охи шариат, агар ту пайрави шариат кунӣ, шариат шартоша кайҳо мондагие, бо ту ай куҷо мисол ай пеши хелитари шартҳо мемонӣ? Ҳамин мебинӣ, намешава, чӣ дар кор ҳамин кора кардан? Аллоҳ раби хелш огоҳ кесай, наметавонӣ, аз ӯҳдаш намебирои, ҳамин ҳатақати кифоят кун. Ҳадиси Бухорӣ ҳам дорем, паямбари нозанин гуфтааст, ки фаттақуллоҳ ваъдилу байна авлодикум. Бин, аввал аз Худо битарсед, дар байни фарзандотонам адолат кунед. Ин хел намешавад, ки дар як фарзанд нигоҳи хуб, дӯстдорӣ бисёр, дигаришда тамоман аҳамият нест. Бештар ҳамин чизҳо, бародар, аз рӯи моли дунё мешавад. Ҳамеш ки чор тангаак дора, и аки сини худам рафтагиаи бачаҷон май, ӯиш ки бечора хай ризқиш камтараки, албат, ё ки ягон даромадак надора, ужда дигар хай аки ихтиёрат, бача мести, ҳамиҷа мера, ягон ҷо иш кори ту гуфта. Анами адолат ай байн рафтанай, бародарон. Дар байни фарзандоам бояд падару модар и дӯстдориш ба ҳамаш тақсим, як хел тақсим шидагӣ бошад. Ҳамаро дӯст доштан дар кор, ҷудо кардан дар кор нест. Адолат, бародарои азиз, дидем, ки аз ҳама ҳамамон бояд адолат дошта бошем. Ҳар нафармон дар ҳамаи кор бояд мо ростира, Адолата. Лекин касе ки боз зердаст дора, барои оно мега, муҳимтаре ки адолат дошта бошад, адолата бояд ки иҷро кунад.